салому алайкум бинандагони азиз. имрӯз 21 апрели соли 2025 ана ин гиёҳҳои шифобахш бинед чӣ қадар зиёд дар шоҳроҳи душанбе бохтар. табиати зебо. ин гиёҳ бо забони русӣ растропша барои ҷигар беҳтарин дору ҳаст. ана ин манзараҳои зебои табиатро тамошо кунед. тоҷикистон биҳишти рӯи замин аст. тоҷикистон ба пеш 100 сола шавед. мардуми тоҷикистон